салом алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар яки шуморо ба хайр шодӣ мегӯям дӯстони азиз. Ва инак дар навори имрӯзаи мо декоративни фасади беруни хона дӯстон. Якчанд сурат ва навор аз ҳамин хона ҳастае барои шумоён дӯстон ва касоне ки дар канали мо меҳмонед, ҳатман даромада обуна шавед дӯстон ва дастгирро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии моай. Ина якчанд навор ай декоративни фасад ва соколни кирпич. Ҳеҷа адметкои кирпич мондагиай. Кирпичиҳо 10/30 ай дӯстон. Ина аялав скотч задестем, баъдан баъд аз скотч болоша шуба мезанӣ. Шубаҳои нами декоративни сатилакӣ ба шпател, короче сатилда тайёрай, ҳаллш мекунӣ миксер хати ба шпател хати мезанӣ. Баъди размер гирифтан, скотч задан, нахел шубара мезанӣ дӯстон. размерои кирпича вақте гирифтӣ, скотч кардӣ, баъдан худаш меброяд. Ва дӯстони азиз, боз як соколни кирпичи дигар бо дигар намуд фигураи как бофтагивория дӯстон. Ва ина дӯстон ҳозир видеошам ҳаст якчанд секунд. Ҳеҷа скотч задагӣ дӯстон, баъдан шубара задагиянд. Баъд аз шуба задан ина бо скотча кандесан. Вақти скотча кандӣ размероро равно мегирӣ, скотч мезанӣ, малярни скотч 2 сантиметра қати. Баъдан баъд аз шпател қати задан болоша валли ё щётка қайкатад мекунӣ, чтобы грубӣ шава камтарак. Баъдан скотча меканӣ, худаш соколни кирпича ё ки рисункай, чӣ рисункае ки бизанӣ, худаш меброяд. Сон свети таҳш, заминаш, ҳамин девора сабз қати задагиай. Сабз ба шпател, нами сабза шудагӣ ба шпатели обични задагиянд дӯстон. Ва болош сафед омадагиай, ҳарҷо как дождиворӣ. Ин сафедош ба компрессор задагиай дӯстон. Ва баъдан ай болои ҳамин шубара зади декоративни фасада зади полни тамом кардӣ дӯстон. Баъдан метавонӣ бо ай болои ҳамин лак бизанӣ. Декоративни лак ҳаста, лаки ширӣ мегӯянд, ҳамун лака мезанӣ, чтобы афтоб насӯзонаш. Бесветни лак, ина дӯстон декоративни лак мегӯянд, ҳам хеле мезаниш. Ва касоне дигар маъқулаи ҳам хеле ремонтҳо метавонанд дар номерои болои экран мондагӣ занг бизананд. Нашоти нарху наво чақчақ мекунем. Ва ки ҷоиша ки намефаҳманд метавонанд занг бизананд, бо мефаҳмонем ки чӣ хел бизанед ва чӣ хел тайёр кунед. Ва бародаро ҳамин сатилҳои 20 килоа, 25 килоа дора ҳамин декоративни фасад 20 килоа, 25 килоа. Дар ҳамун як бакал оби гарм медозӣ, чтобы тезтарак ҳал шавад. Оби гарм яки ҷӯшидагӣ не, оби ширӯгарм дабавид мекунӣ. Баъдан миксер хати мешӯриш, ҳал мешавад. Баъдаш жидки бачам намекунӣ, ҳам қадареш мекунӣ ки ба шпател как шпатлёвка ворӣ задаш битонӣ. Баъд аз якум слоя зан как шпатлёвка ворӣ мезанӣ, ира ғафсарак мезанӣ. Баъдан ай болош компрессор қатӣ мезанӣ. Сафедош дигар свете компрессор қатӣ мезанӣ. И откосои дар трезаву битон ёш бо дигар свети фасадни декоративка дӯстон. Ҳар светша худат вибр мекунӣ, баъдан мезанӣ. Баъд аз скотча кандан дӯстон, аввал заминша сафед мекунӣ, полни ба декоративни сафедаш мезанӣ покиза. Баъдан скотча мезанӣ ҳамин хел. Баъд аз скотча задан сирхша мезанӣ. Вақти сирха зади скотча кандӣ, худаш заминаш меброяд. Замини декоративка. Дӯстони азиз, ин лаҳза буд якчанд сурат ва навор ай декоративни фасад баъри шумо. Ина дӯстон ва дастгирро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии моай. Касоне ки дар канали мо меҳмонед, ҳатман даромада обуна шавед ва лайк подписатсияро фаромӯш накунед дӯстон. Ва паноҳи ҳаматон ба худо то навораи ояндаи мора дӯстон.